дар асоси нақши баргузори чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати вилоят тантанаҳои ҷашни иди наврӯзӣ байналмилалӣ дар варзишгоҳи марказии ноҳияи шаҳристон бо иштироки меҳнаткашони ноҳия баргузор гардид. Дар чорабинии мазкур раиси ноҳияи шаҳристон, намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, сардори хадамоти зидди инҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати вилоят иштирок намуданд. Қайд гардид, ки Наврӯз яке аз ҷашнҳои таърихӣ ва фарҳангии мо буда, рамзи офриниши ҳаёт, иҳёи табиат ва оғози соли нави аҷдодӣ мебошад ва моро ба созандагию бунёдкорӣ ба сӯи зиндагии орому осуда ҳидоят менамояд. Дар чорабинии мазкур намоиши ҳунарҳои мардумӣ, таомҳои миллӣ, дастовардҳои даврони истиқлол ба маъраз гузошта шуд. Дар маркази ноҳия назди ташкилоту корхонаҳо, ҷамоатҳои деҳот, деҳаҳои ноҳия шиёру овезаҳо вобаста ба ҷашн ва парчамҳои давлати ҷумҳурии Тоҷикистон насб карда ба ҳусни ноҳия симоӣ идона бахшид. Аз тарафи ташкилоту корхонаҳо, муассисаҳои тандурустӣ, маориф ва фарҳанг таоми идона суманак пухта шуда пешкаши меҳнаткашони ноҳия гардид. санъаткорони бахши фарҳанги ноҳия бо барномаҳои театрӣ кунандашудаи иди байналмилалии Наврӯз ва сурудҳо дар васфи пешвои муаззами миллат Тоҷикистон ватан баромадҳои пурмазмун иҷро карда таъби меҳнаткашони ноҳияро болидахотир гардониданд. ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ дар ноҳияи Шаҳристон дар сатҳи баланди фарҳангиву фаровақатӣ таҳлил карда шуд.